زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستیست یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن. دخترای عزیز، заказои ман аз Корея омад. ана ин амега духтаро ҳозир дар бораш маълумот медиҳам. ин амега духтаро барои заказ ба ватсапи ман нависед. Барои кӯдакотон ана ҳамин сохти моҳича монанди мармелад дар дохилаш ҳамин худи амега ҳаст. беҳад фоидаовар барои майнаи сар, барои кӯдакое ки синфи як рафтанд, барои мактабхон беҳад фоидаовар аст. ана ин бошад турматсин. турматсин ин яке аз бадҳои беҳтарини ширкати атомӣ барои дарди пой, барои варами зонуҳо. барои заказ ба ватсапи ман нависед. доставка кати 4500. ана ин бошад радиола расторопша. радиола расторопшаро онҳое ки аз бемории ҷигар, аз цирроз, аз гепатит азият мекашанд метавонанд аз ҳамин истеъмол кунанд. ё ки онҳое ки бисёр химия гирифтагианд, ё ки онҳое ки ҷигарашон ягон камбудӣ дорад, беҳад фоидаовар барои тоза кардани ҷигар. ана ин бошад духтаро витамини рангоранг, яъне цветной. дар таркиби ин ҳам витамин, ҳам цинк ҳаст, ҳам калси ҳаст, ҳам омега ҳаст, ҳам магний, ҳама тарафа ҳамаи витаминҳо дар таркиби ин ҳаст. ина духтаро беҳад барои кӯдакотон, барои худатон беҳад фоидаовар аст. духтаро барои заказ метавонед нависед. ин заказ духтаро ина ман равон мекунам, лекин шумо агар харидорӣ карданӣ бошед метавонед заказ кунед. ин бошад калсий духтарои азиз. калсий рақами 1 дар ширкати атомӣ духтаро. сывороточный калсий мегӯянд. ин калсий организми одам ба 90% усваиваться мешавад, яъне ки 90% устағон ба калсий меравад. гарантияш кати ин ҳам знаки GMP дорад. барои заказ ба ватсапи ман нависед. нархаш 4500. доставка кати. ана ҳамин духтаро инҷа бошад. духтарои азиз, имрӯз як намуд кекс омода мекунем. барои ин ба мо 2 дона банан лозим аст, творог лозим, разрихлитель 1 пачка, 1 чайный ложка сода бошадам мешавад, 4 дона тухм ва шакар. ҳамаша якҷоя мекӯбем ва баъдан хел навбаткати ингредиентҳоя илова мекунем. пропорсияҳои кекс духтаро 4 дона тухм, 1 стакан, инҷа тақрибан 250 грамм шакар ва равған. ҳозир равған об шуда истодааст. аз хотирам баромадааст ки аз морозилник гирам. ана равған духтаро равғани сливочный ҳам мешавад, маргарин илова кунедам мешавад. маргаринои ҳалол ҳаст специально, аз ана ҳамунам илова кунед мешавад. ҳамаша аралаш кардем духтаро. акнун дар лист мемонем. консистенсияи хамир бояд ана ҳамин монанди сметана шавад духтаро. дидеда сметанаи 20% бар ин мешавад. Сказали, залезь на почту, мам, и он залез и начал фоткаться. Это и 5 метров осталось, и он вот так фоткал себе. И там же вот такая вот это. ана ҳамин гуна ҳамвор кардем духтаро.
надидед ин монанди кекс ҳам творожный запеканка мешавад. Танҳо банан илова кардем. Тамом. ва духтаро савол беҳад зиёд буд ки духовкаи шумо чӣ гуна. Духовкаи ман электрический духтаро. Ина 40 дақиқа ва мондам 180 градус. Мебинем агар 40 дақиқа ба фикрам ки кифоягӣ мекунад, ё 35 ё 40 дақиқа. ва инҷо бошад духтарои азиз, ҳамроҳи дугонаҳом суҳбат карда обед омода карда истодам. Обеди мо утка картошка катӣ мешавад. Картошкаро аввал майда мекунам духтаро, баъдан мешоям то ки крахмалаш тамоман нест шавад. инҷо картошкаро майда кардем. баъдан аз анами сметанаи 20% илова мекунам барои дар дохили утка мондан. баъд приправа илова мекунам. мурч, хмели сунели, анамин гуна приправаҳое ки дар хона ҳаст илова мекунам. ва баъдан лимон илова мекунам то ки мулоим биёяд. زندگی بیداری شب‌های تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی زندگی اندیشه امروز و فردا یا که فکری زندمانی یا نمانی من ندانم زندگی چیست این سوالی که برا صدها جواب است من ندانم زندگی چیست این سوالی که همیشه به جواب است. ана духтарои азиз, уткаи мо омода шуд. камтарак лимонаш сӯхтаст, ҳеҷ гап не. лимонаш все равно намехӯрад ягон кас. ана картошкаҳош кати анамихел сурхак омад. ровна 1.5 соат дар дараҷаи 180 тайёр кардам ва 20 минути дигар 200 дараҷа ва мондам, яъне ки 200 градус ва мондам. анамихел сурхак тайёр мешавад. ана духтаро ҳамин хел мулоим мешавад ки имрӯз боз навбати блинчик духтаро. стопкаи калон инҷо бошад. як хӯроки тоҷикӣ омода карда истодаем. ана духтарои азиз, ин ҷувори макка, кукуруза. ҳозир инҷа лӯбиё илова мекунем, чакка илова мекунем, беҳад болаззат мешавад. ина ман аз Тоҷикистон овардам.